ассалому алайкум ҳамсоҳони азиз, тоҷикони ҷавон зинда саломат, хонада салом бошед. Дар бораи чӣ гуфтем намешад ки дар бораи рӯза гирифтан кӯдак ҳамин сол аз кӯдакиш агар рӯза гирад хуб аст. Ман худман назар дорам ки аз 9 солагим ки рӯза гирифтагиам синфи 3 мехондам. Аввалин боре ки рӯза гирифтагӣ будам. 1 моҳ пурра гирифтагиам рӯза алҳамдулилла. Баъд моро дар мактаб вай мекардан. Дар вақти СССР мумкин набуд кӯдак рӯза гирад. об меоваранд дар синф вай мекардан. Кани кия рӯзадор? Мо хаб мекардем, намефтем мо рӯза дорем. Кани забонта нишондем, мо забон мебурдам, мегуфтем, мекушодем, баъд мегуфтам: рӯзадор, биёрин об. Баъд моро об медоданд ки маҷбури об медоданд ки нӯшем. Обро дар даҳон мегуфтем. Вақти муаллим ки ӯ тараф мерафт, дар румулча доштем, хеле чӣ мегӯянд, насавои палату меяку. Дар мо обро мегирифтем аз даҳан, мо мегуфтам қилқади дурӯғона ки мегуфтем ки қил кардем, обро дар румулча гирифта таги партамон хеле ҷой мондан надошт, таги партада мемонем румулчаро хатиёла мекардем. Баъдам хеле рӯзомона мисол ки намехӯрдем, об медоданд, маҷбур мекарданд, намехӯрдем. Баъд як одати дигар доштем буда вақти чӣ мегӯянд СССР, мо тоҷико хомон дар одати тоҷикона ки авсаре ки мехестем, баъд мегуфтанд ки кани бинӣ чароғи хонаи ҳамсоя гирён аст. Чароғи хонаи ҳамсоя ки гирён боша, маънош ки авсари хестагӣ агар гирён ки набоша, модарам мегӯяд бедор кардан дар кор мебарад. Баъд ав тараф рафта якас рӯй мекарданд ки даршон так-так кунед, бедор кунед. Ана ки шумо дар комментарий нависед ки оё дар шумо ҳамин одат ҳаста дар ҳамин минтақаи Тоҷикистон ҳозир касое ки зиндагӣ мекунанд, бедор мекунанд ҳамдигаратон дар авсаре ё ки не? Мо бедор мекардем дар вақти Рамазон, дар вақти СССР авсари хезада. лекин мо ҳеҷ вақт дар рӯза дар хоб мондагӣ нестем. Модар раҳматин доим бедор мекард моро, дар хоб мондагӣ набудем ҳеҷ вақт. Лекин ҳамсояро як бедор мекардем. Бо ҳамсоё дар авсари ҳамдигарашон авқоти таомтияк мекарданд. Ё ки дар вақти ифтор пеши рӯзакушоӣ таом медоданд хонаи ҳамсоя бар як косати моҳи шарифи Рамазон гуфта. Ҳамин одата кане ки дар шумо ҳаст озир ё карда мешавад, мисол таомтӣ дар вақти пеши рӯзакушоӣ ё ки дар вақти авсари таом додан ё ки бедор кардан агар боша дар чӣ нависем комментарий касое ки ҳамин одат дар шумо боша. Лекин мо дар СМ ҳамсояҳо мисол тоҷико дар ҳар пай пайзам ки мо рафтовори бедор кардан наметавонем. Хоб ҳаминак ба шумо расонием. Зинда саломат хонобод сарбаланд бошед ва подписаться, лайк чӣ мегӯянд, поделиться фаромӯш накунед. Дар шумо.